Алейкум, бардори. iPhone 14 Pro овардагим, бардор. iPhone 14 Pro тоза, оригинал, бардор. Телефон оригинал, тоза тоза. 14 Pro iPhone оригинал овардагим. Шумо телефон биёрем, болои шумтон хеле iPhone 14 Pro оригинал тоза бигирин, бардоро. Нигоҳ кунед, iPhone 14 Pro пачка пачка 11,5 ҳазор сомони. iPhone 14 Pro састанишон зур зура, 100 батарейшон. На, iPhone XR корпуси 14 дайна, бардоро, пачка пачка, салафан печа. Ина нигоҳ кунед, рехтагиай, бардоро, 50 то овардагим, бардоро. XR корпуси 14, 50 то овардагим, бардоро. Айнаиш, бардоро, 11 то овардагим. iPhone 14 Pro 11 то овардагим, ёш 11,5 ҳазори. Кадомтон мехарем, бардоро, доставка бепулае. Кадомтон, бардоро, алиша алишида, бардоро, ай пеш бинна, пачка пачкан, телефону нав нава, салафан печан. Ёш 3800 сомони, 3800 сомиян. Шумо телефони задагӣ, сӯхтагӣ, шикастагӣ биёрем, болои сумтен телефони пачка пачка тонтон, бардори. Нигоҳ кунед, ҳамаи модел телефонҳо ҳаст. iPhone XR корпуси 14, 12, 13, 14, S21 Ultra ина дорем, бардоро, бу S21 Ultra дорем, нархи 6000 сомона. S21 Plus дорем, S21, S21 холӣ дорем, iPhone 11 дорем, 7 дорем, XR дорем. Ина, бардоро, тамошо кунед, инҷа коми телефон, любой хел телефонро, бардоро, дорем. Магазини акай Сепон буд, арзон дисая ҳамаи магазинда, бардоро. Ина тамошо кунед, коми телефон даем инҷа. Номераи мо 907 89 18 18, бардоро, 907 89 18 18. Тамошо кунед, бардоро, ина марҳамат, бардори. Тикток шуморо чӣ гуфтанем? Дар Ютуб Телефон Тиҷа, Ютуб дам канал дорум, дар Ютуб Телефон Тиҷа барфои точки бизанем, бардори. Ина марҳамат.